ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Топ-ҳови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблейд гуфт ки муҳорибаи Махачев зидди Магдалена дар карьераи ӯ таъсири ҷиддӣ мерасонад. биёед суханҳои Педиро гӯш мекунем. агар ки Махачев ба вазни нимёна барояд, ин чиз вазни сабукро сахт меларзонад. Магдалена дар муҳориба зидди Муҳаммад нишон дод ки аз текданҳо ҳимояи хуб дорад, аммо ислам ин тамоман дигар сатҳ аст. мебинем ки Махачев дар вазни нимёна қувваи худро чӣ гуна нишон медиҳад. ҳамчунин мебинем ки дар вазни сабук чӣ гап мешавад. киҳо барои камарбанд меҷанганд ва дар натиҷа ки соҳиби камарбанди вазни сабук мешавад. ин чиз ба карьераи ман таъсири ҷиддӣ мерасонад. ман моҳи октябр баромад кардан мехоҳам ва доимо орзу мекардам ки дар Абудаби баромад кунам. фикр мекунам ки моҳи октябр Абудаби беҳтарин вақт барои бозгашти ман аст, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо Махачев муҳорибаи навбатии худро зидди Магдалена мегузаронад. ана дар вазни сабук бошад, Топурия зидди Оливера бояд ки ҷангад. аммо ҳозираҷда ин танҳо овоза аст. аз ҷониби UFC ягон гуна анонс шудагӣ нест, лекин ҳамин шаб Дана Вайт бояд ки дар пахши мустақим якчанд анонс кунад. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки Дана Вайт кадом муҳорибаҳоро расман эълон мекунад. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес оиди муҳорибаи шогирдаш зидди Ҷек Делла Магдалена фикрҳои худро баён кард. агар ки UFC ба Ислам ин муҳорибаро диҳанд, ин олиҷаноб мешавад. умедвор мешавам ки муҳориба дар маконҳои мо мегузарад. ман медонам ки Ислам Махачев сахт ин муҳорибаро мехоҳад ва ин муҳориба визови калон барои ман аст. ҳамзамон ман медонам ки Ислам ин корро карда метавонад. малакаҳое ки ӯ дорад, меҳнате ки ӯ мекунад, ӯ тамоман дигар гуна ҷанговар аст ва Магдалена бо чунин ҷанговарон ҳоло вохӯрдагӣ нест. ман фикр мекунам ки агар чунин муҳориба баргузор гардад, мо шуморо муҳорибаи беҳтарин интизор аст. муҳорибаи сатҳи олӣ. Ислам метавонад ки бо ӯ дар стойка ҷангад, лекин барои чӣ? Ислам шояд корҳоеро мекунад ки Билол Муҳаммад карда натавонист. аз ҳама асос он аст ки Ислам ҷангори хеле бо интизом аст ва чизе ки мо ба ӯ мегӯем ҳамон корро мекунад, гуфтааст Мендес. ва дӯстон, аз ин суханҳои мураббӣ фаҳмида мешавад ки нақшаи ҷангии онҳо дар гӯштин аст, лекин ҳамчунин метавонанд ки дар стойка ҷанганд. инак дӯстон, расман Муҳаммад Наимов бо рекорди 12-3 зидди Богдан Град бо рекорди 15-2 рӯзи 21 июн дар Баку, Озарбойҷон ҳозир бошад. каме маълумот оиди рақиби Муҳаммад Богдан Град. Богдан Град ҷангори 29 сола аз Австрия бо рекорди 15-2 ғалабаҳо, 9 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 3 ғалабаи дигар бо қарори доваро. аз бохтҳо бошад 1 бохт бо тариқи нокаут ва 1 бохти дигар бо қарори доваро. Град дар ташкилоти Dana White Contender 2 маротиба баромад кардааст. соли 2023 баромад карда бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. дуюм маротиба бошад соли 2024 баромад карда пирӯз шуд ва соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда буд. дар ӯ ҳамагӣ як муҳориба моҳи феврали ҳамин сол гузаронида бо тариқи нокаути техникӣ Лукас Александро шикаст дода буд ва акнун дар дуюм муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC ӯ бо Муҳаммад Наимов вомехӯрад. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Богдан Град ҷангори ҳаматарафа сахт аст ба монанди рақибаш Муҳаммад Наимов ва мо шуморо муҳорибаи хеле дурахшон интизор аст. мо бошем ба Муҳаммад Наимов омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалаба орзумандем. шумо бошед дар канали мо обуна шавед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА якум шуда бохабар шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.